ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Думти J. айни замон дар терминали Чорбоғ қарор дорем. аз ин тараф робасӯи бозори Кушониён ва Ваданасос, дар инҷо бошад худи терминали Чорбоғ ва рост робасӯи ноҳияи Варзоб. хонаи фурӯшии имрӯзамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. бисёри бад гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз. дар инҷо заправка, мағозаҳо ва ба ман ҳамин кӯча медорем тақрибан 300 метр. ҳамин хел мо омадем дӯстони азиз ва ба ман ҳамин гардиш медорем тақрибан 100 метр аз дӯстони азиз то хонаям. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи ҳавлии фурӯшӣ ворид мешавем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ 7 сотех замин мебошад ва 7 дар хона дорад дӯстони азиз. дар деҳаи Чорбоғ ҷойгир аст, ноҳияи Варзоб ба дохил мешавад. навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ҳавле дӯстони азиз дута бино ҳаст, бинои ёрирасон ва бинои асосӣ дӯстони азиз. дар бинои ёрирасон ҳоҷатхона, ҳаммом, сауна, кладовка, танурхона ва як ҳуҷраи истиқоматӣ ҳаст дӯстони азиз. дар бинои асосӣ 6 таи дигар ҳуҷраи истиқоматӣ ҳаст. ҳамаашон таъмир доранд. дар умум 7 дар хона мешавад. ҳама дарахтҳои ҳавлӣ мева диҳанда мебошанд. дар назди мактаб ҷойгир аст. масҷидам дар наздикиш мебошад. навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем дӯстони азиз. аввал шурӯъ мекунем аз бинои ёрирасон, баъд аз он мегузорем ба бинои асосӣ. дар инҷо ҳоҷатхона, дар инҷо бошад кладовка, дар инҷо танурхона, ин ошхона, инҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ ва дар якум ҳуҷра дӯстони азиз дар инҷо ҳаммом аст ва саунаям дорад. дар инҷо бошад бинои асосӣ. бинои асосӣ аз ду тарафаш ҷои холӣ ҳаст дӯстони азиз. мана ҳамин ҷо ҳаст. инҷо канали об мебошад. сарҳади ҳавлӣ то мана ҳамон тунокая мана ҳамин хел мебиёд. марҳамат дӯстони азиз, дар инҷо дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра ва дар инҷо боз як коридори дигар аст. 4 ҳуҷраи дигар дар он тараф мебошад. чӣ хеле мебинем, ду коридори калон ва боз дар инҷо ҳам коридор аст. дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, дар инҷо дӯстони азиз дари тақхона мебошад. худи тақхона 3/3 аст. ин сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ва дар инҷо боз як коридори дигар 4, 5, 6 ва 7 ҳуҷраҳои истиқоматӣ. ин бошад охирон ҳуҷраи истиқоматӣ. нархи хона бошад 700 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 2595 мебошанд. ватсап доранд. аз номи канали Думти J барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. ҳама дарахтҳояш мева диҳанда мебошад. бинед чӣ қадар сабзазор, табиати бениҳоят хуб дорад ҳамин минтақа ва ду бинои истиқоматӣ 7 сотиқ замин ва 7 дар
خانه با برق و آب تامین می‌باشد. مرحمت دوستانی عزیز و به همین نوار ما به انجام می‌رسد. رحمت کلام که ما را تا آخر تماشا کردین. برای رکلام به رقم 97 14 55 15 تنها در واتساپ یا اینکه ایمو مراجعت کنین. تا بازدید برای کار خدا نگهدار.